салом алейкум дӯстони азизам, рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. Умедворам ки ҳаматон хубу тансиҳат ҳастед. иншаллоҳ ки мо ҳам хубу сиҳат ҳастем. духтаро ҳозир рафта истодаем духтур. Барои чӣ духтур рафтаистем духтаро? кӯдакҳоро пеши хирург бурдаистем. ҳамин саҳар хуштоманам рафта пурсидан барои дастошона ҳалол кардан. пурсидан духтура хирург гуфт ки ҳамин рӯз биёрен, мо коратонро ҳал мекунем. ҳозир акун кӯдакҳоро гирифтем, рафта истодаем ки дасташонро ҳалол кунем. бовар кунед духтаро беҳад зиқ шудам. ҳамин хел барои кӯдакҳо ки азоб мекашам гуфта чӣ кор мекарда бошанд дар меёванд. хайш модар маъно шумо худатон мефаҳмед чӣ хел ҳаст. хел приживат карда рафтаистам. бисёртар барои микаилҷон зиқ шудам ки вай аллакай раҳгардон аст, раҳм мегардад, азоби бад мекашад гуфта. барои халид аку майдаҳакай халид онқадар вай дар намеёбад, фақат хоб мекунад заминда, намеравад, ису вайсу намегардад. вай да камтар осонтарак мегузаронад ин дардро. онқадар барои вай приживат намекунам, барои майда буданаш ки даравсоз мешавад. микаилда ки калон аст, инсу вайсу медавад, дар меёвад гуфта. ҳамин хел зиқ шуда рафтаистем ҳозир. духтаро морам расидем, инами хел омадем барф саркард, барф боридестай бинен барфи калон, калони хушро таи барфда мондем. ҳозир акун меравем, медароем пеши духтур. духтур мебинад, чизе ки гӯяд боз хай барои шумо сиёмка мекунам. шумоям бубинед. то охири влог бо ман бошед дӯстони азизам ва маро ҳамроҳӣ кунед. дар инҷа духтаро микаилҷони мо намедонад ҳозир чӣ гап мешавад. ҳамин хел хандида шиштааст, бозӣ карда иншаллоҳ ки ба хайр мегузарад. духтаро ҳозир жудат кардаистем. омадем свет мурдагӣ будай. инҷа лазерқатӣ мебурдиянд вай светошо мурдагӣ кор намекарда. гуфтан камтар жудат кунен. ҳамин хел духтур гуфт ҳозир акун интизор ҳастем ки кай светошон биёяд. духтаро аллакай микаилҷони моро бурданд. мо хостем ки аввал микаилро дасташа ҳалол кунанд, баъд халилҷона, барое ки микаил хулиган аст, инсу вайсу медавад гуфта. барои ҳамин якум вайро равон кардем. интизор ҳастем. беҳад гирия кардаистай, дод задестай, бурданша ако иншаллоҳ ҳамаш нағз мешавад. ҳамин хел интизори кашида шиштем. ҳозир мебиёранша, боз халилҷони моро мебаранд. моя намондан дар омаданӣ, худашон ҳамаша мекунану гӯдака гирифта меёранд, дастонтонда метиҳанд. духтара аллакай мо омадем хона. беҳад кӯдакҳо ғам доданд. ҳардушон вақте ки уколкадагӣ буданд карах буд. омадем хона, карахтиаш гузашт. ҳамин хел ду каса ҳангаста гирифтанд, як патоқ хо рафта хестанд. худо ба шукр ба азобе хобшон кардем. ай хоб хестанд, ҳамин хел нағз шуд камтар. микаили мо омад, ҳамин хел болои дивани биби бубошта ғеридаю якта эмендеса гирифта хӯрда. камтар хел ҳушаша ба дигар ҷо гирифтаистем ки дардро нафаҳмад. ҳамин хел духтаро рӯзи мо аз ҳамин хел корҳо сар шуд. ҳозирашда ҳамаш нағз. халилҷона бошад гавҳорада хоб кардем. якта гавҳора будай ҳамин хонада ҳаминда хоб кардем. кайф када хо рафтааст кӯдак якум бор да гавҳора. ҳамиқа нағзе хоб карда ҳамин гавҳора ки ин гавҳора як ҷони зинда будааст. микаилҷони мо аллакай намехелӣ оста оста шиштанак шудестай. вай худаша азоб наметиҳад онқадар. нимихел оста оста кор мекунад. чихтак чихтак фақат мегардад. чизе бошад нимихел росто росто тамошо мекунад. ҳозир кам кам михел шиштестай аку. ҳозир намихел планшет додем ки ҳушаш ба планшет шавад, бозӣ кунаду планшет тамошо кунад. беҳад бачаҳакои ман азоб кашидестанд. иншаллоҳ ин як ду рӯзда даравсоз мешавад, мехезанд. духтаро аллакай бегоҳ шуд. микаили мо намихел шиштанак шуд. аллакай дардаш камтар шудагӣ аст. михел шишта хӯрдаистай ҳозир аку. халиди мо бошад ин гавҳора дигар намефарояд.
ин гаворода басте мешавад, беҳад нағз, почаҳо шакл намеҷумонад, хел дард намеёбад. Гуфта барои ҳамин гаворода басте муш. духтарои нами хел буд. Имрӯз мо беҳад мехостем ки дастои бачаҳомона ҳалол кунем. Дар Россия карданӣ будам, накардан хирургҳо, гуфтан намекунем. Мо баъд инҷо омадем, хайми кайҷон калон шуд. Барои ҳамин тарав кардем ки боз калонтар шаванд, як бора азоб мекашанд. Гуфта ба ҳамин майдааки халилҷон дасташона ҳалол кунем. Баъд ҳамихел духтурда хай бурда кардем, ҳозирашда нағз. Ҳамихел иншаллоҳ ки шаварам биёянд ай Россия, баъд як ҳамихел туяки хушрӯ мекунем барошон, барои дасташон ҳалол кардан. Ҳозирашда ҳичи накардем. Хусурам ҳамихел бего хурданӣ овардан, ташкилӣ ба худамон хӯрдем, хел ҷашн гирифтем. Рӯзи хурсандимона аз ҳамин як проблема ҳарчи халос шудем. Морам беҳад зиқ будем ки чӣ хел мегузарад. Иншаллоҳ ҳамаш нағз гузашт. духтарон, мехоҳам ки ба як саволи шумо ҷавоб гардонам. Ин савол беҳад бисёр шудааст. ҳам дар таи комментариҳои худам, ҳам дар таи комментарии апам бисёр савол метиҳанд. ҳамина як савол метиҳанд бисёр ҳамин подписчико ки шумо бода инҷа местен ё ки Москва бо мерен, кай Москва мерен гуфта ҳамин савола метиҳанд. духтаро, ҳоли мо рафтанӣ нестем Москва, мо нав омадем. ҳоли омадани мо як ҳафта ҳам нашудааст. инҷа нағз барои мо беҳад ҳавои тоза дорад. дар уҷа қати ду кӯдак бисёр саргардонӣ инҷа дар михел ба ман ёрдам метиҳанд. рости духтаро кӯдакома нағзам, худамам намебинам. ҳоли духтаро мо дар инҷа меистем. иншаллоҳ ки шояд соли дигар зимистонҳо ё ки тирамоҳода баъд меравем Москва. кайки ки рафтем боз шумо ҳам хабардор мешавед. духтаро ба мо духтур чӣ назначение кард, ҳозир ба шумо мегӯям. барои мо михел левомакол навист. гуфт ки левомакола дар як рӯз 4 бор 3 бор ҳамихел истифода баред барои кӯдакҳо. дарав нағз мешавад. гуфт вақте ки ҳамихел левомакола бисёртар истифода кардӣ, дарав соз шуда мехезанд. боз барои мо нурофен навистанд. ҳамин нурофенро дар як рӯз 2 бор те гуфтанд ки аз дардаш мемонад, дарда кам мекунанд. гуфтанд ҳозир акун ҳаминоя истифода бурдестем. иншаллоҳ ки нағз шуда мехезанд. ҳозир акун ҳаминоя истифода мебарем. бо чизе шуд бо духтур да занг зада мепурсем. боз духтур гуфт ки агар ки бисёри бад гирия кунанд, гирияи сахти бисёр кунанд, гуфт баъд уколшон кунен, уколи хоб ки шутоби кӯдакҳо хоб раванд, бисёр гирия накунанду ғам натиҳанд. гуфта агар ки гирия накардам, фақат ҳамихел левомаколу нурофен истифода баред. ҳамин буд влоги имрӯзаи мо духтаро. хайр то влогҳои оянда. дар паноҳи худо бошед.